салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Насим Теҷи, мардуми сарбаланди Тоҷикистон. Касоне ки дӯстони азиз хонахар бошед, ина марҳамат як хонаи беҳтарин бо нархи арзон бари шумо пешкаш мекунем. дӯстони азиз, хонаи имрӯзаамон дар беҳтарин ҳолат мебошад ки бо нархи арзон мебошад ва касоне ки хонаҳои фурӯшӣ доштагӣ бошед, ранги ҳамаи акаамон яъне ки наворшон кунед дар ватсаби мо 911 32 43 44 сураташа қатъи маълумотошро ки видеош карда роӣ кунед, реклама карда фурӯхта медиҳем. ана ки дӯстон лайкҳоро бизанед, дар канал подписатсия кунед, мо боша наворо сар мекунем. дӯстони азиз, якта хонаи фурӯшӣ ҳастай дар ноҳияи Восея гуфтагиай кӯчаи Лоҳутӣ, яъне ки пеши военкомат. ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд, оби свет постоянӣ ҳастай, 4 сотиқ ҳастай, яъне ки дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст ва 5 дар хона ҳастай. бародари азиз, 5 дар хонаи калон-калоне ки гирду атрофи хона маҳкам, ҷойш беҳтаринай, дарвоза часпондагӣ ҳастай, оби свет мушкилӣ нест. дӯстони азиз, чолёби ангур дорад. хулоса бародари азиз, ин хеле хонаҳо дар канали Насим Теҷи кам мебурояд. барои хотире ки хонара дастрошни бародармон пулшон дар корай, барои ҳамин хотир гуфтагие ки бародар ҳамин реклама кунад, срошни бадай боз иншоалло ки арзон мекунад. дӯстони азиз, хулас навора бо диққат тамошо кунед, хонаи беҳтаринай, аз даст надиҳеша, оби свет мушкилӣ нест, ҳуҷҷатҳои хона ҳамаш 100% ҳастанд ва дар наздикии хона гуфтагие дӯстони азиз, мактаб, магазин, балниса, садик, яъне ки ҳамаи чиз дорад. ба ҳама шароитош фурӯхта мешавад, гирду атрофаш маҳкам гуфтагиай. хулос дӯстони азиз, хонаро бо диққат тамошо кунед, ҳамаи акаамон маълумоти пурраву аниқтар гуфтагӣ ҳастай дар ҳамин, яъне ки ҳамин видео. касоне ки маъқултон шида бошад, рафта харидориш кунед, барои хотире ки хонаи беҳтарин. кадоме ки ғарибое ки моро тамошо мекунанд, дӯстони азиз, пула ҷамъ кардагӣ, ина марҳамат бо дӯстони азиз, хонаи беҳтарин бо нархи арзон. хоб дӯстони азиз, хулас гуфтагие ки дар наздики дута мактабай, якто мактаби рақами 1ай, дуюмгиш мактаби рақами 53 мебошад. хулас дӯстони азиз, хонара тамошо кунед, иншоалло ки беҳтарин хона ҳастай. аз номи сомонаи мо Насим Теҷи салом расонед. ина марҳамат, рақамҳои ватсаби соҳибхона мондагиай, ҳам ватсап, ҳам дастӣ 24 соат кор мекунад. рақамҳо барои тамос 553 03 03 00. ина марҳамат бародари азиз, боз нагӯем ки акаи Насим Теҷи хонаҳои арзон ба навор намегирӣ. хулас дӯстони азиз, гуфтагие дар наздикиш боз бигӯем мактаб, магазин ҳастай. нархша дар ҷои қизиқиш омадагием, нархи хонара 400 000 сомониш мегӯяд, яъне ки 5 дар хонаи калон-калон, калидор дорад, падвал дорад, ошхона, аловхона, ҳоҷатхона, кухни, баня, хулоса ба тамоми шарту шароитош фурӯхта мешавад. рақамҳои ватсапш мондагиай дӯстони азиз, 400 000 сомониш мегӯяд, иншоалло ки арзони хуб мекунад гуфтагиай, яъне ки 5 дар хонаи калон дар 4 сотиқ замин ҷойгир шудааст. ина медонем баъд даруни хона, хонаҳоро бо диққат тамошо кунед, ремонтҳои хуб, падвал дорад, яъне ки хонаҳо падвал доранд. дӯстони азиз, хеле чӣ хел мегӯям, хонаҳои мисол стияшка нестанд, хонаҳои падвал доранд. метавонад хонара бо диққат тамошо кунед. акаамон 8 дақиқа камера кардагиай, иншоалло ки маъқултон мешавад. рақамҳои соҳибхона боз як бор дигар дӯстон такрор мекунам, 553 03 03 00 қади метавонед муроҷиат кунед ва аз номи сомонаи мо Насим Теҷи салом расонед. дӯстони азиз, маълумоти пурраро додагиай, метавонед гӯш кунед бо диққат, баъд ҳатман занг бизанед. зинда бошед, худованд нигаҳбонтон бошад. наи хонаша якта иҷа наи хонада мақсади дарда даромбадрана да хонаҳай бо иҷа ина як калидори дига майдаг мешава. наи хонаш бо наи хонаш наи хонаш наи хонаш ӯ хонае ки гуфтам, ӯ хона даром ба даронае.
мақсад дарам хона уҷа удамштаге ду пара кат ҳамаи чӣ мақсад ҳаст наи мақсад дегдон хонаше и чакдоншон пас чиз дошт чакдон дошт чакдонша рости гап кандем барои чакдон фарсуда шидаги буд хай наиш кухнева наи даранаш баниява исанаш бания в общем ҳамаи чӣ ҳамаи шарту шароиту ҳама ҳаст фақат хонахар даркорай мақсад барои зиндагӣ кунӣ 100% хона иншоалло ҳечи бо нами хонаи каҳнаш ҳечи агар хизмат накунад ба камаш 20 сол хизмат мекунад 5 дар хона ҳай 5 дар хонаи ӯ хонаи меҳмонхонаш аделнай 4 хонаи дига дар ҷай калидор ду тараф кати 8 метра 8 метран зиёдае ба фикрам хеле намехед так подвал ина бо хато накунам инозия иҷа дари подвал ҳама иҷа дора ина ҳама иҷа дора подвал дромадан ина ҳама иҷа дора подвал ина ҳам ай уҷа ина уҷа шудам мақсад подвал ами так полни подвал карги ҳуҷатхонаше иш ҷои мақсад навест ба эзимта мебони я чита мебони мақсад тагам подвале инҷа бо як анҷомхонаи дигарам ҳаст кондисионерхона стенка ду хона мақсад гарнитур стенка ду кондисионер се телевизор ҳамин чизо ҳама ҳаста ина кат чойло